Нерӯгоҳи барқи обии Роғун иншооти аср ва объекти сарнавиштсоз аст. Коршиносони сатҳи ҷаҳонӣ беҳуда нерӯгоҳи барқи обии Роғунро тамаддуни зеризаминӣ ё бо ибораи дигар шаҳр дар зери замин намегӯянд. Мояи ифтихор ва шукргузорӣ аст, ки бунёдгузори ин кохи муҳташами нур, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Маҳз бо ташаббус ва талошҳои пайгирона ва хастанопазири ин абармарди арсаи таъриху тамаддун бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун рӯи даст омад ва имрӯз ҳазорон нафар сохтмончиён, муҳандисон ва дигар мутахассисон дар ин майдони нангу номуси миллӣ ба таври шабонарӯзӣ кору фаъолият мекунанд. Мо ҳамагон медонем, ки гарчанде ки кори беҳад мушкил аст, бузург аст, ояндаи дурахшон дорад, чунки ҳамагон медонанд, ки баъди истифода додани нерӯгоҳи барқии обии Роғун иқтисодиёти Тоҷикистон ба як нуқтаи баланде, иншоаллоҳ раҳмон, мерасад. Ин корҳо барвақт пешакӣ анҷом дода шудаанд. Ҳар як арматур, ҳар як цемент, чизе ки вориди ин ҷо мешавад, сертификати давлатӣ дорад ва аз якчанд назорати лабораторияҳо, озмоишгоҳҳои сохтмонӣ гузашта, баъд ба ин ҷо ворид мешавад. Ман 9 сол шуд ин ҷониб дар ҳамин ҷо кор мекунам ва дида истодаам ва мебинам, ки кор беҳад вазминам бошад, бо сифати баланд рафта истодааст. Ҳаминро мехоҳам бигӯям, ки хостам шарҳ диҳам қудрати меҳнат ба ҷаҳон, лек ин ҷо ки аён аст, чӣ ҳоҷат ба баён? Ҷумла асрори ҷаҳон дар дили меҳнат будааст, одамӣ ҳам ба ҷаҳон ҳосили меҳнат будааст. Бемуҳобо, ҳар касе ки вориди ин арсаи нангу номуси ватандорӣ мешавад, аз шукӯҳу азамати ин иншооти стратегӣ ва сарнавиштсоз ба ваҷд меояд ва аз иродаи созандаи Пешвои ғамхори миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷӯшу хурӯши ҷараёни кор ифтихор мекунад. Дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун қарор дорем. Албатта, ин ҷо бовар нокарданист, ки шахсиятҳое ки, масалан, дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунанд, барои онҳо иродаи оҳанин лозим аст. Ва ба истифода додани нерӯгоҳи барқи оби Роғун аллакай мо боварии комил дорем, ки Тоҷикистони мо гулшуфо мешавад ва тамоми корхонаҳои саноатӣ, аз ҷумла корхонаҳое ки дар самти химия алоқаманд ҳастанд, метавонанд ки рӯи кор бароянд. Дар ҳошияи дастуру раҳнамоиҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳайати устодону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, аъзоёни Кумитаи иҷроияи ибтидоии дониши Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, зумрае аз устодону кормандон ва донишҷӯёни донишгоҳ таҳти роҳбарии ректори донишгоҳ профессор Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт ва намояндагони Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз раванди бунёдкориҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун дидан намуданд. Ибтикороти бевоситаи Кумитаи марказии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аст. Воқеан ҳам, бо дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат мо имрӯз, аҳли зиё, кормандону устодони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, ба ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун ташриф овардем ва бо ҳамроҳии худамон нерӯи зеҳниро овардем. Ва имрӯз, баъд аз дидан кардани ин иншооти аср, ман боварӣ дорам, ки 170 нафаре ки дар ин ҷо аз ин иншоот дидан карданд, ҳар якадоми он нисбати ин иншооти аср фикру андешаҳои худашонро дар шаклҳои гуногун баён мекунанд. Ва ҳамзамон иқдоми дигари раёсати Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар он аст, ки мо бо ҳамроҳии худамон, то ҷое маълумот дорем, ки дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун шароит хеле муҳайё аст ва китобхонаи замонавӣ низ доро мебошанд, мо аз ҳисоби фонди захиравии китобхонаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо ҳамроҳии худ ҳудуди 500 адад китоб низ ба ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун тақдим кардем. Ва ҳам як чиз дигарро бояд қайд кунам, ки ҳудуди 65 сол аст, ки дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ансамбли «Наврӯз» фаъолият мекунад ва имрӯз бо ҳамроҳии аҳли зиё ансамбли халқии «Наврӯзи» Донишгоҳи миллии Тоҷикистон барои болида гардонидани кормандони нерӯгоҳи барқии обии Роғун аллакай дар ин ҷа ҳузур доранд. Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ба ҳайси сарпарасти маънавии нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳамеша талош бар он дорад, ки дар пардави ҳидоятҳои раҳнамунсози Пешвои муаззами миллат ҳамқадам бо сохтмончиён, қаҳрамонони ин корзори бисёр ҳам беназири Тоҷикистони соҳибистиқлол дар бунёд ва барқарорсозии тамоми инфрасохтори Роғун саҳми муносиби худро гузоранд. Мо мутмаин ҳастем, ки дар иттиҳоду ҳамбастагӣ, дар бунёди давлатдориву давлатсозӣ бо қадамҳои устувор, бо нерӯи дучанд ва бо ифтихору шарафмандӣ Тоҷикистони азизро аз ин ҳам пештару бештар ободу шукуфо мегардонем. Ҳайати донишгоҳ бо роҳбаладии масъулини нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба гурӯҳҳо тақсим шуда, шоҳиди воқеии ҷараёни корҳои сохтмонии ин нерӯгоҳи бузурги аср гардиданд. Соҳилмустаҳкамкунӣ, шағалрезӣ, сангчинӣ, кӯҳдӯзӣ ё кӯҳмустаҳкамкунӣ, кор дар нақбҳо ва баромади нақбҳои обпарто, агрегатҳои нерӯгоҳ аз ҷумлаи мавзеъҳое буданд, ки диққати ҳайатро ба таври хос ҷалб карданд. Ростӣ, мо дар бораи Роғун танҳо аз саҳифаҳои матбуот, саҳифаҳои китобҳо, тавассути радио ва телевизион маълумот пайдо карда будем, дар борааш бисёр шунида будем. Аммо чӣ тавре ки мегӯянд, шунидан кай бувад монанди дидан. Имрӯз вақте ки мо ба ин даргоҳ омадем, воқеан ҳам бори дигар шоҳиди он шудем, ки ин махзан махзани нуру зиёст. Воқеан як маконест, ки тамоми Тоҷикистони моро аз буда зиёдтар зеботару муҷаллотар мегардонад. Ҳамчунин мо қариб пайваста дар бораи дилрабоиҳои табиати зебои Тоҷикистон сухан мегӯем, аммо имрӯз бори дигар шоҳиди ана ҳамин зебоиҳо, ана ҳамин накҳати нотакрор шудем. Дар ҳақиқат, вақте ки мо ҳар як қисмати Роғунро тамошо карда истодаем, ин нерӯгоҳи бузургро ба қувваю матонати ҳам коргарон ва аз ҳама муҳимтар ба сиёсати хирадмандонаи роҳбарияти боломақоми кишвар бори дигар боварӣ ҳосил кардем ва боварии комил дорем, ки минбаъд низ ин нерӯгоҳ Тоҷикистони моро бо нерӯи барқ таъмин мекунад ва як роҳи аз мушкилот баромадани мардум мегардад. Чунки ҳатто дар як мақол ҳаст, ки рӯзатро деҳу рӯшноӣ хар, берӯшноӣ ягон кор кардан намешавад. Нур боиси ободӣ аст, боиси равшаноӣ аст ва албатта таассуроти мо аз ин сафар ниҳоят нек аст. Бори дигар дар мо як бисёр эҳсоси наҷиб пайдо шуд, ки барои ин кишвари нозанин мебояд ки хизмат кунем ва як ифтихор аз доштани чунин як ватани дилрабо дар мо зиёдтар гардид. Ҳайати устодону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар як фазои бисёр ҳам хуб барои дидан кардан аз ин иншооти аср, яъне иншооте, ки имрӯз дар ҷаҳон ҳамто надорад. Маҳз Тоҷикистон имрӯз бо ҳамин иқдому ташаббусҳои пешвои муаззами миллаташ дар арсаи ҷаҳон шинохта шудааст. Қарор дорем дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва аз рафти ҷараёни корҳои сохтмонӣ имрӯз дидан кардем ва дидем, ки воқеан ҳам имрӯз ин заҳматкашон дар ин иншооти аср бисёр ҳам бо як рӯҳияи баланд, бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ кор фаъолият доранд. Ва маҳз устодон, профессорон, шоирон, нависандагон, ки имрӯз дар ин сафар бо мо ҳамроҳ буданд, аз таассуроти худ аз ин иншооте, ки воқеан вақте аз наздик омада ошиносоӣ пайдо карданд, аҳсану таҳсин гуфтанд ба ин сохтмончиён, ба ин нафароне, ки имрӯз шабу рӯз барои ободӣ, барои пешрафти Тоҷикистони азиз саъю кӯшиш доранд. Ва ҷавонон низ дар ин партав маҳз аз ҳамин сиёсати хирадмандонаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, ки роҳбари Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон аст, ки маҳз ҳамин пайравони ин ҳизб дар кишвар барои ободиву созандагӣ камари ҳиммат бастанд ва дар ин раванд барои Роғун ҳамеша ба ҳар чие ки бошад саҳми хешро мегузоранд. Мушоҳида гардид, ки дар ин нерӯгоҳи бузург мутахассисон бисёр амалҳои душвор, вале пурифтихорро ба иҷро мерасонанд. Дар тарози кафи шахтаи дик аргмонӣ рафта истодааст. Мо мебинем, дар тарози 1199 қарор дорем, 1199. Ва дар шахтаи сеюм бошад, тарози кафмон ҳозирашда 1165 мебошад, ки дар он ҷам ҳафорӣ барои таркиш рафта истоданд. Ва дар шахтаи чорум бошад, шахтаи чорум айни ҳол хокпартоӣ, хокбардорӣ рафта истодааст корҳо. Барои мо боиси ифтихор аст, ки дар ин иншооти гидроэнергетикии аср кору фаъолият кесам. Ман тӯли зиёда аз 9 сол мешавад, ки дар ин иншооти гидроэнергетикӣ кору фаъолият карда истодаам. Корҳо хеле хубанд, корҳо хеле хуб пеш мераванд. Ба корҳои анҷомшуда диққати аввалиндараҷа дода мешавад, ки корҳо хуб ба пеш мераванд. Имрӯз шумораи ҷавонон дар иншооти гидроэнергетикии аср хеле зиёд аст. Ҷавонон бо як дили гарм кору фаъолият карда истодаанд, ки бисёри коргароне, ки дар иншооти гидроэнергетикии аср нерӯгоҳи барқи оби Роғун кору фаъолият мекунанд, бисёртар ҷавонон ташкил медиҳанд. Бо як дилгармӣ, бо як ҳисси ватандӯстӣ кору фаъолият карда истодаанд. Дар ин ҷо аз як сӯ садои куфтани оҳан ба гӯш мерасад, аз сӯи дигар чашм аз завқи беандоза намехоҳад нигоҳро аз ғайрати сохтмончиён, ки дар шӯълаи корҳои васлгарии кафшигарон акс мешавад, ба дигар сӯ барад. Мехоҳад ин нурро, ки омили равшанӣ ва гармии ҳар як хонаи тоҷик мешавад, бо завқ тамошо кунад. Аз сӯи дигар диққати касро садои техникаҳои кориву бо завқ идора намудани онҳо аз ҷониби ҷавонон мебарад. Бемуҳобо заҳмати онҳо сазовори таҳсин аст. Ман Довудов Рамазон, тӯли 2 сол мешавад, ки дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун саҳмгузорӣ карда истодаам. Азму иродаи созандаи Пешвои миллат аст, ки мо ҷавононро водор ба он сохтааст, ки дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун, ки ояндаи дурахшони Тоҷикистон аст, саҳмгузорӣ намоем. Тоҷикистон хонаи умеди тоҷикони рӯи ҷаҳон аст. Барои ҳамин ба ҷавонони Тоҷикистон гуфтаниам, ки омада дар бунёди ин иншооти аср, ки ояндаи дурахшони Тоҷикистон аст, саҳмгузорӣ намоянд. Суръати корҳои сохтмониву васлгарӣ, сифат ва устувории нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба иродаи қавӣ, нерӯи созанда ва муҳаббати беандозаи кормандони муҳандисию техникӣ ва дигар масъулини ватандӯст сахт марбут аст. Маҳз азму талошҳои шабонарӯзии онҳо рафти бунёди ин иншооти сарнавиштсозро вусъат мебахшад ва барои бароварда кардани ормонҳои миллии мардуми тоҷик заминаи боэътимод мегузорад. Дар ҳозира корҳо аз бетонхобонӣ бисёр ба дараҷаи олӣ, ба сифати хуб рафта истодааст. Мо ҳар рӯз аз болои ин кор кор мекунем, гурӯҳи мо кор мекунад. Ягон хатоӣ, сад бор шукр, то ҳозир нагузаштааст. Ҳамаи кор аз рӯи лоиҳа, аз рӯи сифати баланд рафта истодааст. Масъалаи асосӣ аст, чунки назорат агар набошад, сифати хуб намебарояд. Барои сифати хуб чӣ қадар назорат кардан дар кор, мо камари ҳиммат бастем. Чӣ хеле ки ҷаноби олӣ дар баромадҳои худ қайд карданд, мо гуфтаҳои ҳамонҳоро сармашқи кори худ карда, доимо аз соати 7-и саҳар то 7-и бегоҳ дар сари кор ҳастем. Ва мехоҳам ман ҳаминро бигӯям, ки мо дар бари туем, болу пари туем, дар роҳи ростӣ мо афсари туем. Дар мавзеи сохтмони нерӯгоҳ, чӣ дар иншооти рӯизаминӣ ва чӣ дар иншооти зеризаминӣ, иншоот дар фарози кӯҳ ва дохили нақбҳо, авҷгирии корҳо аз рӯи нақшаи генералии сохтмон ба кас рӯҳияи фараҳмандиву болидагӣ мебахшад. Суръати тези поккунии қабати замин, бетонгирӣ, хобонидани сангу шағал, торупутсозии арматурҳо, корҳои сементатсионӣ ва анкергузорӣ дар нақбҳои сохтмонию нақлиётӣ, иншооти обрасон ва обпарто, кандану ҳамвор намудани қабати кӯҳ, ҳаракати беисти техникаву механизм дар ҳама гӯшаву канори нерӯгоҳ, ки ба таври шабонарӯзӣ идома меёбад, аз фароҳам будани шароит, пайваста таъмин гардидани масолеҳи сохтмонӣ, мавҷудияти техникаву механизми зарурӣ ва ҳисси масъулиятшиносии сохтмончиён далолат мекунад. Канораи кӯҳ дар мавзеъҳои кушоди сохтмон симтурбандӣ шуданд, ки канда шудани кӯҳпора ва лағжидани сангу дигар ҷинсҳои кӯҳиро пешгирӣ мекунад ва дар ин замина сохтмончиён бехавф ва озодона ба иҷрои корҳо машғул мешаванд. Қабати кӯҳҳои пуршебу фарози мавзеи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба корзоре табдил ёфтааст, ки нангу номуси ватандорӣ, обрӯву эътибори миллӣ ва маҳорати баланди созандагию бунёдкории тоҷиконро бозгӯ мекунад. Айни ҳол мо қарор дорем дар минтақаи ядрои сарбанди асосии нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар тарози 983,40. Дар ин минтақа, чӣ хеле ки шумо мебинед, корҳои хобонидан ва зичкунии бетони кӯбида ҷараён дорад ва бояд қайд кард, ки раванди хобонидан ва зичкунии бетони кӯбида қабат ба қабат сурат мегирад ва ҳар як қабати он бошад 30 сантиметрро ташкил медиҳад ва баъди хобондани 30 сантиметр онро ба воситаи ғалберҳои зичкунанда, дастгоҳҳои шибакунанда зич карда мешаванд ва аз ба воситаи дастгоҳи радиоизотопӣ мустаҳкамии он санҷида ва намнокии ҳаҷмии он муайян карда мешавад ва иҷозат дода мешавад барои хобондани қабати минбаъда. Ҳамин тариқ марҳила ба марҳила ҳар як қабати хобондашуда ба воситаи дастгоҳи озмоишӣ, яъне ки аз озмоиш гузаронида мешавад ва иҷозати корҳои қабати боқимонда дода мешавад. Ҳамчунин дар ин минтақа дар қисмати порталҳои нақби сементатсионии R1 корҳои арматурбандӣ, қолаббандӣ ва хобонидани бетон ҷараён дорад. Барои анҷоми корҳои сохтмонӣ дар иншооти азим ва беназири гидроэнергетикӣ дар ҷаҳон, нерӯгоҳи барқи обии Роғун, техникаву механизми гуногунтамға ҳамарӯза ҷараёни корҳоро вусъат мебахшанд. Тавассути техникаҳои таъиноти гуногун ронандаҳои механизаторон дар фарози кӯҳ, дохили нақбҳо мушкилтарин корҳоро анҷом медиҳанд. Ман тӯли 7 сол дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун, дар ин майдони набард, дар ин майдони ватандӯстӣ кору фаъолият карда истодаам. Айни замон мо дар маркази асосии сарбанд қарор дорем, ки дар ин ядрои бошад бо хобонидани бетони кӯбида машғул ҳастем. Дар ин ҷо мо кормандон бо як ҳиссиёти ватандӯстиву рӯҳияти баланди ватандорӣ корнамоӣ карда истодаем. Зимни боздиди ҳайати устодону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон возеҳ гардид, ки чандин хатмкардаҳои Донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ дар ин иншооти азими сарнавиштсоз кор мекунанд. Ректори донишгоҳ профессор Хушвақтзода Қобилҷон зимни суҳбат онҳоро ба меҳнати покдилона дар иҷрои рисолати бардӯшгирифта ҳидоят кард. Мо аз ҷаноби олӣ, Пешвои муаззами миллат, аз номи тамоми ҳайати ширкати МЗ Норак ва коргарон раҳмати миннатдории худро баён мекунем, ки омада аз ҳолу аҳволи мо коргарон хабардор шида, ҳамаи шароитҳои моро нағз карда, мо миннатдорем. Ҳазорон бор раҳмати калон ба ҷаноби олӣ, Пешвои муаззами миллат. Аснои суҳбату музокирот бо масъулин аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун изҳор гардид, ки Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамчун боргоҳи бонуфузи илмиву таълимӣ дар тайёр намудани мутахассисон дар соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷамъиятӣ муваффақ аст. Аз ин рӯ роҳбарияти нерӯгоҳи барқи обии Роғун омода аст мутахассисонеро, ки ин муассисаи олии таълимии кишварро хатм мекунанд ва ба кор меоянд, бо хушнудӣ истиқбол гирад, зеро дар ин иншооти сарнавиштсоз барои миллат ҳар чӣ бештар мутахассисони маҳаллӣ ҷалб шаванд, ҳамон андоза ба манфиатҳои давлату миллат созгору муносиб аст. Бешак, заҳмати ҳар як сохтмончӣ сазовори таҳсин аст. Бунёдгузори ин кохи нур, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле самимӣ ва бо эътимод изҳор доштааст, ки номи ҳар як сохтмончии нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар таърихи навини тоҷикон бо ҳарфҳои заррин сабт мегардад. Бояд қайд кард, ки дар ин ҷо тибқи нақшаи корӣ раванди иҷроиши корҳо шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст ва корҳоро пудратчӣ ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Гидроэлектромонтаж анҷом медиҳад. Ва бояд қайд кард, ки назорати сифати корҳо инчунин аз ҷониби намояндагони гурӯҳи фармоишгар пурра зери назорат гирифта шудааст ва мо диққати ҷиддӣ ба он равона шудааст, ки ҳамаи намуди корҳои сохтмонӣ бояд аз рӯи сатҳу сифати сохтмон, аз рӯи меъёрҳои стандартҳои байналмилалӣ сохта шавад ва дар ба талаботи меъёрҳои стандартӣ ҷавобгӯ бошанд. Хоб, чӣ хеле ки шумо мебинед, дар ин ҷо шумораи ҷавононе, ки дар корҳои сохтмонӣ ва корҳои назоратӣ сафарбар шудаанд, кам нестанд ва ин аз он шаҳодат медиҳад, ки Роғун барои мо ҷавонон як мактаби бузург барои сохтани ояндаи худ, барои худтакмилдиҳӣ мебошад ва дар ин ҷо ҷавонон саҳми арзандаи худро гузошта истодаанд. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба насли оянда аз рӯҳияи созанда ва азму иродаи қавии миллати тамаддунофари тоҷик паём мерасонад. Ҳамон гуна ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз медоранд, он рӯз дур нест, ки миллати ҷафодидаву азияткашидаи тоҷик шоҳиди ба анҷом расидани сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун гардад ва аз нури Роғун хонаи ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ равшан шавад. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун на танҳо аҳамияти муҳими энергетикӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дорад, балки аҳамияти сиёсии он низ қобили мулоҳиза ва зикри хос аст. Пас аз бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун, Тоҷикистон ҳамчун давлати дорои иқтидори бузурги энергетикӣ дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳад шуд. Вобаста ба ин, робитаҳои хориҷӣ низ дар сатҳи нав хоҳанд баромад ва бо нигоҳи тоза тадриҷан таҳким хоҳанд ёфт. Сипос мегӯем ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба раёсати Донишгоҳи миллии Тоҷикистон барои чунин як сафар, боздид аз нерӯгоҳи бузурги обии барқии Роғун, нерӯгоҳи аср, ки ҳамаи мо бевосита аз наздик ин мӯъҷизаҳоро мушоҳида мекунем. Дар ҳақиқат, ноби Роғун ин беназир аст ва дар ҷаҳон яке аз бузургтарин он нерӯгоҳҳои оянда мавҷуд хоҳад буд, ки аз ҳама лиҳоз барои аҳли башар манфиат дошта метавонад. Ин нерӯгоҳ нерӯгоҳи нангу номус аст, шаҳри истиқлол, меваи истиқлол аст, ки танҳо бо шарофати истиқлолият, танҳо бо шарофати кордонию роҳнамоии Пешвои муаззами миллат мо мушарраф шудем, ки ин номро, ноби Роғуну нерӯгоҳи барқии обии Роғунро бунёд созем. Дар ҳақиқат, вақте ки ба дурнамои он назар меафканем, ҳадафи чоруми стратегии давлати ҳукумати ҷумҳурӣ дар пояи ҳамин нерӯгоҳ бо назардошти бунёди ин сурат гирифта истодааст ва хеле хеле муваффақиятҳоро мо аллакай шоҳид гашта истодаем. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун истиқлолияти энергетикии мамлакатро таъмин мекунад, ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонии мамлакатро вусъати тоза мебахшад ва ҷиҳати расидан ба зиндагии шоистаи мардум заминаи устувор мегузорад. Хиради баланди масъулиятшиносии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохтмон ва шинохти нақши нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар сарнавишти миллат беамсол ва сутуданист. Мусаллам аст, ки тарҳҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ маҳсули андешаҳои шахсиятҳои таърихӣ ва миллатсозу давлатдору давлатсоз мебошад, ки сохтмони иншооти нерӯгоҳи барқии обии Роғун маҳсули андешаҳо ва ибтикороти беназиру бемисли мунири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Ин ҳақиқати бебаҳс ҳар яке моро водор месозад, ки дар ин корзори нангу номус, майдони заҳмату шарофат, маконе ки ҳазорон мутахассисон тарбият меёбанд, ба камол мерасанд ва ба мисли ин нерӯгоҳ ва дигар нерӯгоҳҳоро азми сохтану бунёд кардан менамоянд. Вазифадор менамояд, ки ҳарчи бештар барои ба ҳам омадан дар ифодаи бунёдсозию бунёдкории Роғун бояд ки ҳамагон саҳм гирифта, кит ба кит ва паҳлӯи ҳамдигар бошем. Пешвои муаззами миллат ва иншооти сарнавиштсози миллат, нерӯгоҳи барқи обии Роғун мафҳумҳои аз ҳам ҷудонашавандаанд. Маҳз ҷасорат ва иродаи қавии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама монеагузориҳои сангинро шикаст ва роҳи сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғунро ҳамвор кард. Ҳамон гуна ки худи президенти маҳбуби кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор медоранд, наметавон дар ин шароити ниҳоят вазнини иқтисоди ҷаҳонӣ ва торафт мураккабшавии авзои геосиёсӣ чунин иншоотеро дарёфт, ки бо ин ҳашмат, вусъат ва маблағгузориҳои хеле калон дар ҳоли сохтмон бошад. Мо аҳли зиё аз пешвои муаззами миллат миннатдор ҳастем. Боварии онро дорем, ки зина ба зина ҳар як нафаре, ки имрӯз дар ин иншоот кор ва фаъолият мекунад ва мо имрӯз бо онҳо суҳбат кардем ва чӣ қадар мардум бо як завқи баланд, бо як шурру шар дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун фаъолият мекунанд, ин аз он шаҳодат медиҳад, ки имрӯз ҳар як фарди тоҷик дар паҳлӯи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон рост истода, барои бунёд кардани ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ки нерӯгоҳи аср аст, бояд камари ҳиммат банданд. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун на танҳо истиқлолияти энергетикии Тоҷикистонро таъмин мекунад ва барои вусъат бахшидан ба ҳадафи чоруми миллӣ, саноаткунонии мамлакат заминаи устувор мегузорад, балки дар фазои муносибатҳои сиёсии Тоҷикистон ҳам дар сатҳи минтақа ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ таҳаввулоти амиқи мусбат ворид мекунад. Дар минтақаи сохтмони нерӯгоҳи барқи Роғун қарор дорем. Нерӯгоҳи барқӣ ин яке аз сохтмонҳои иншоотҳои аср, иншоотҳои азим ба шумор меравад. Ин намунаи ин нерӯгоҳ дар ҷаҳон ягона ҳаст, чунки ҳамаи агрегатҳо зери замин ҳастанд ва чизи асосияш ҳамин аст, ки ин энергие, ки истеҳсол мекунад, энергияи сабз, ба энергияи сабз дохил мешавад, чунки муҳити атрофа ифлос намекунад. Ва боз ҷиҳати дигараш ҳамин аст, ки энергие, ки истеҳсол мешавад, албатта, нисбат ба дигар нерӯгоҳҳо хеле арзон аст ва фикр мекунам, ки ин ояндаи Тоҷикистон аст. Ба ғайр аз ин, энергие, ки ин истеҳсол мекунад, барои тамоми корхонаҳои истеҳсолии Тоҷикистон, ба фикри ман, ки кифоя мекунад. Албатта, ба мамлакатҳои ҳамсоя ҳам ҳамчун қувваи энергия интиқол дода мешавад ва бисёр як сохтмони муҳим, азим аст ва ман фикр мекунам, ки ояндаи ин бисёр хуб аст. Аз он ифтихор мекунем, ки ҷомеаи ҷаҳон Тоҷикистонро ба сифати як давлате мешиносад, ки сарвари оқилу мардумдӯст дорад, ва миллати тоҷикро ба сифати як миллате медонад, ки созандаву бунёдкор ва заҳматписанд аст. Мояи саодати баланд аст, ки ватани азизи мо Тоҷикистон бо суръат тараққӣ мекунад. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун на фақат аҳамияти нерӯӣ ва иқтисодӣ дорад, балки дар таҳкими бовари мардум ба фардои дурахшони Тоҷикистон ва ҳамбастагии миллат нақши муҳим мебозад. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун на фақат аҳамияти энергетикӣ, иқтисодӣ, саноатӣ ва сиёсӣ дорад, балки аҳамияти хеле вижаи сайёҳӣ низ дорад. Ҳамин ки таваҷҷӯҳ ба баландии сарбанд имрӯз афзун аст ва ҳамин ки обанбори он метавонад ба тозагии экологӣ ҳам дар сатҳи мавқеи ҷойгиршавии худи нерӯгоҳ ва ҳам дар сатҳи минтақа саҳим бошад, ҳамин ки намии муҳитро нигоҳ медорад ва ба як манзараи зебову диданиву диққатраво табдил меёбад, аҳамияти сайёҳӣ доштани он бараъло таҷассум мешавад. Нерӯгоҳи барқи обии Роғун на фақат аҳамияти энергетикӣ, иқтисодӣ, саноатӣ ва сиёсӣ дорад, балки аҳамияти хосаи кишоварзӣ низ дорад. Дар обёрӣ кардани заминҳои поёноб бо оби тозаи табиӣ нақши он хеле калон хоҳад буд. Пас аз анҷоми сафар ва мурури чанд рӯзе бо тасмими Риёсати Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо иштироки олимону донишмандон ҳамоиши илмии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони «Пешвои созанда ва иншооти сарнавиштсоз» доир гардид. Устодону муҳаққиқоне, ки зимни боздид аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун иштирок доштанд, дар мавзӯъҳои нақши нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар боло бурдани имиҷи давлат дар арсаи байналмилалӣ, нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва рушди устувори иқтисодиёти Тоҷикистон, нақши нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар амалигардонии ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва ҳамкориҳои байналмилалии Тоҷикистон дар бахши сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва амсоли ин маъруза карданд. Дар ин нишасти илмӣ бо иштироки доираи васеи олимону донишмандон изҳор шуд, ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун иншооти сарнавиштсоз ва рамзи барҷастаи ифтихори ватандорист. Боздид аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун барои ҳайати устодону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон боиси таассуроти амиқ гардид ва дар андешаву афкори онҳо барои амалӣ кардани иқдомҳои тоза ангезае эҷод кард. Саҳифаҳои таърих саҳнаҳои бузурги заҳматписандиву созандагии миллати тоҷикро ёд дорад, ки то имрӯз ворисони ин тамаддуни оламшумул аз онҳо ифтихор мекунанд. Ин як дар ҳақиқат тамаддуни зеризаминӣ, тамаддуни бисёр як нотакроре ҳаст, ки на танҳо адибон, журналистон, публитсистони моро, балки адибони хориҷиро мутаваҷҷеҳ карда буд. Ҳеҷ аз ёд намеравад, ки нависандаи бузурги рус, публитсист Александр Проханов ин иншоотро, ин нерӯгоҳро баҳои ниҳоят бузург дода буд ва онро мӯъҷизакориҳои халқи тоҷик, нангу номуси халқи тоҷик бо роҳнамоии Пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон баҳогузорӣ карда буд. Аз ин лиҳоз ҳамаи мо имрӯз дар ин ҷо шоҳид гашта истодем, дида истодем ва бошад, ки ҳамаи мо бо қалами худ, бо сухани худ, бо ҳама воситае ки дошта бошем, инро сабти таърих намоем, зеро оянда наслҳо барои мо миннатдор, аз мо миннатдор хоҳанд буд ва ҳамчунин ин як мактабе мешавад, ки барои бунёди даҳҳову садҳо нерӯгоҳҳои дигар замина хоҳад гашт. Саҳми тоҷикон дар бунёди роҳи абрешим ва тавассути корҳои азими дигари созандагӣ дар ташаккули тамаддуни ҷаҳонӣ хеле бузург аст. Саразми бостон, пойтахти шоҳони Хуталон дар асрҳои 9-10, шаҳри Ҳулбук, бозёфтҳои Амударё, ёдгории Тахти Сангин, қалъаи Ҳисор, қалъаи Ямчун, нерӯгоҳи барқи обии Норак, кандани канали Калони Вахш ва ҳазорҳо ёдгориҳои гаронарзишро метавон ном бурд, ки ҳамагӣ маҳсули дастони созандаи миллати тоҷик дар марҳилаҳои гуногуни таърих мебошанд. Қобили зикр аст, ки аҳли эҷод аз ин шоҳкориҳои миллати тоҷик илҳом гирифта, дар бораи онҳо асарҳои калонҳаҷм эҷод карданд, ки то имрӯз хонданиву мондагор ҳастанд. Бо таассурот аз сафар бо ҳайати васеи ҳамкорон ба нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо пешниҳоди ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон профессор Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт дар сатҳи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва берун аз он, яъне дар сатҳи ҷумҳурӣ, ҷиҳати таълифи асарҳои хубу мондагор, ки арсаи заҳмати нангу номуси миллӣ, ифтихори ватандорӣ ва иншооти азими аср будани нерӯгоҳи барқи обии Роғун, рӯҳияи қавӣ ва иродаи шикастнопазири бунёдгузори нерӯгоҳи барқи обии Роғун, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро инъикос ва барҷаста таҷассум намоянд, дар жанрҳои роман бо ҳавасмандгардонии 25 ҳазор сомонӣ, достон бо ҳавасмандгардонии 20 ҳазор сомонӣ, қисса ё повест бо ҳавасмандгардонии 15 ҳазор сомонӣ, очерк бо ҳавасмандгардонии 10 ҳазор сомонӣ, силсилаи рубоӣ, дубайтӣ, ғазал ва дигар навъҳои шеърӣ бо ҳавасмандгардонии 10 ҳазор сомонӣ таҳти унвони «Пешвои созанда ва иншооти сарнавиштсоз» озмун эълон гардид. Изҳор шуд, ки асари таълиф гардида пас аз муҳокимаи ҳайати мушовара ва ҳамчун асари арзишманди бадиӣ, илмӣ, таърихӣ, таҳқиқотӣ эътироф гардидан, аз ҳисоби маблағҳои махсуси Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба таб расонида шуда, муаллифи он дар ҳаҷми барои асарҳо пешниҳод гардида ҳавасманд карда мешавад. Талаботи озмун дар воситаҳои гуногуни ахбор ва дар нишонии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон интишор карда шуд. Ректори донишгоҳ профессор Хушвақтзода Қобилҷон изҳор дошт, ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун кохи нур, кафили зиндагии шоиста, рӯи сурх ва сарбаландии миллат, арсаи нангу номуси миллӣ, корзори шуҷоату ҷасорат аст ва барои номи миллатро дар тақвими башар ҳамчун миллати созандаву бунёдгар дарҷ кардан ва ворисони тамаддуни бузургу аҷдоди созанда будани худро исбот намудан василаи хеле муносиб аст. Баъд аз ташрифи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Роғун, ба нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ки иншооти аср аст, коллективи устодону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун қарор доранд. Воқеан ҳам ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз он шаҳодат медиҳад, ки ин ҷасорати Пешвои муаззами миллат аст. Он ҷасорате, ки Пешвои муаззами миллат то имрӯз сохтанд, давлат бунёд карданд. Воқеан ҳам таассуроте, ки имрӯз аз ҷониби устодону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон пайдо мешавад, воқеан ҳам аз он шаҳодат медиҳад, ки имрӯз ҳар як фарди тоҷик аз ин иншоот дидан кунад ва баъд аз дидан кардан аз он бояд фикру андешаи худро баён кунад, ки дар ҳақиқат нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар оянда тавлидкунандаи низоми барқ, яъне барои пешравии иқтисодиёти сабз, ки дар арсаи байналмилалӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз тавлидкунандаи нерӯи барқ ба ҳисоб меравад, ки дар ҷои шашум қарор дорад. Ва воқеан ҳам он ду агрегате, ки бо иштироки Пешвои муаззами миллат дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун сохта ба истифода дода шудааст, воқеан боз ҳам ин ҷасорати Пешвои муаззами миллат аст. Мо, аҳли зиё, аз он умед дорем, ки он нерӯгоҳи барқии обии Роғуне, ки иншооти аср аст, ояндаи миллати тоҷик аст ва ҳар як фарди тоҷик орзу доранд, ки аз он шаш агрегате, ки дар ин нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба нақша гирифта шудааст, зина ба зина бо дастгириҳои бевоситаи Пешвои муаззами миллат сохта ба истифода дода мешаванд. Хуб аст, ки ҳамаи мо аз ин рӯҳияи созанда, аз давлати обод, ҷомеаи орому осуда ва аз роҳбари оқилу хиратсолори худ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шукргузор бошему дар ободии бештари ватани азизамон Тоҷикистон сарҷамъона, муттафиқ ва ҳамдилона ҷаҳду талош намоем, ки ғояти саодат ва садоқат ба халқу диёри хиш аст.